салом бинандаи азиз. донишманде фармуда ки аз ҳама доруи муассир ва ройгон ин об аст. дар воқеъ имрӯз дар тоҷикистон обҳои шифобахши табобатӣ ниҳоят зиёд ҳастанд ва табибон имкон доранд ки тавассути ин обҳо бештари маризиҳоро муолиҷа намоянд. имрӯз дар барнома донишманди маъруфи соҳаи тиб мулло Зуҳур Тоҳирӣ иштирок доранд. чанде пеш бо як барномаи солимӣ ва дарозумрӣ ба ноҳияҳои водии Рашт сафар доштанд ва дар марказҳои фарҳангии ин ноҳияҳо дар байни мардум барномаи худро муаррифӣ карданд ва бояд бигӯем ки чанде пеш китоби тозанашри доктор Тоҳирӣ нашр шуд бо номи «Об аз тилло қиматтар аст». ва имрӯз мо атрофи ҳамин китоб, атрофи барномаи солимӣ ва дарозумрӣ суҳбат хоҳем кард. хушомадед ба барнома. барномаи солимӣ ва дарозумрӣ чӣ ҳадаф дорад? ташаккури зиёд алака аз саволи шумо маълум аст ки солимӣ ва дарозумрӣ барои солим будан, умри дароз дидан, бемор нашудан дониш дар кор. бале. вақте ки инсон нисбати организми худ маълумот пайдо кард, тарзи хӯрокхӯрӣ, тарзи нӯшидани об, оддитарин элементҳои ёд гирад, ҳатман 100-150 сол инсон умр мебинад. барномаи мо умуман аз соли 2012 бо дастгирии вазорати фарҳанг ва вазорати тандурустӣ амалӣ шуда истодааст. солҳои пеш мо дар вилояти Сиғд гузондем, имсол дар ноҳияҳои гирду атрофи шаҳри Душанбе ва Рашт сафар кардем. асалан дар қасрҳои фарҳанги одамҳо зиёд ҷамъ мешаванд, мо ба онҳо оддитарин технологияи нӯшидани обро ёд метиҳем. масалан ҳар як инсон вақте ки аз хоб бидор мешавад бояд ҳатман то ним литра об нӯшад. барои чӣ то ним литра? чунки вақте ки шаб аз хоб бидор мешавад, пешоб ним литр пешоб ҷудо мешавад. бо роҳҳои нафас, бо роҳҳои хош пӯстам нафас мегирад. умуман захираи оби дар организм буда кам мешавад. вақте ки кам шуд, хун ғафз мешавад. хун ки ғафз шуд, одамое ки аз 40-50 боло ҳастанд ба сактаи майнаи сар, ба сактаи сектор гирифтор мешаванд. чунки хун ки ғафз шуд, ҳаракат суст мешавад. бо элементҳои ҳамун хун якдигараш мечаспад, туром мешавад. ман ҳамчун собиқ кардиолог духтури дилшинос ки соли 81 маркази кардиологӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон оғоз ёфта буд, аввалин навбатдор ман будам ва пештар ман тамом бемориҳо доруҳои хуни сӯқ мекардагӣ медонам, маслан аз он ҷумла аспирин. хош ҳозир фақат схемаи обро нишонда метиҳам, мегӯям ки шумо бояд ки субҳи барвақт об нӯшед, ҳар 1 соат пеш аз хӯрок, баъди хӯрок 1 соат бояд об нӯшед. барои ҳазм шудани хӯрок ҳам об лозим аст. масалан чизи оддӣ, ҳозир геси норак кор кардааст, барқ даргирифтодааст. мана дасти манам лампочка даргирифт. барои чӣ даргирифт? барои ин ки дар ҷисми зинда энергия ҳаст. тамоми мавҷудот энергия дорад, аз худаш энергия ҷудо мекунад. барои ҳамин яке аз омилҳои солимгардонӣ ин об ҳаст ва дар он тренингҳое ки мо дар ноҳияҳо гузондем, албатта аз оддитарин нӯшидани об, машқҳои нафас, чӣ тавр нафас кашидан, масалан методи бутейко, чуқур нафас мегиред, камтар дошта меистед, нафаса мебароред, нафас ки баромад дигар ҳудуди то 1 дақиқа дигар нафас намегиред. ёки машқи дигараш ин чӣ хубӣ дорад барои ҷисм? хубӣ дорад ки шумо асабонӣ шудед, алака шумо ором мекунад. дар ду ҳолат одамба дард пайдо мешавад, хобнолутӣ мешавад дар натиҷаи нарасидани об. ҳамин кӯдаки майдан вақте ки шаб гира карда мехезад ва забон надорад, гира мекунад, сигнал метиҳад ки дар организми ман об нарасид. ҳамон хосика шиша қити обро метиҳед, мехӯрад, хобаш мебарад. инсонам ҳамин хеле бояд ки пеш аз хобам об нӯшад. кислородам ҳамин. дуюм машқаш, масалан инаш тренинг ва насос мегӯд, даста ҳамту медоред бана 6-8 маротиба нафас мегиред, як бор мебароред. кадом одаме ки фишори хунаш баланд ҳаст, ҳамин машқҳое ки такрор кардан дар давоми 3-5 дақиқа агар фишораш 180 бошад, алака 140 мешавад. чунки поён мефурад. ёки чизе ки мо масалан дар ҳамон тренингҳо меомӯзонем, технологияи гӯш кардани мусиқӣ. масалан ман ба қариби дар 2 тӯй будам, ҳама хеле баланд мондагӣ ки садопардаҳо медарад. бояд ки мардуми мо санъатам истифода бурда тонанд. аммо тӯйҳо ба ресторан, дигар ҷо бояд мусиқи форам ором бошад ки ҳам одамо гап зада тавонанд, ҳам гӯш карда тавонанд. бале, дар баъзе давлатҳо ҳамин мусиқи дармонӣ, масалан дар Япония албатта як боби кори илми ман табобат мусиқи дармонӣ буд ва ман чандин маротиба хостам ки дар назди консерваторияи миллии Тоҷикистон
бахши мусиқӣ дармонӣ шавад, ки мутахассисҳо тайёр кунанд дар боғчаҳо, дар мактабҳо, дар беморхонаҳо мусиқӣ истифода баранд, чунки дар зери таъсири мусиқӣ лапиш ба амал меояд. ва як технология дигаре ки мо дар ҳамин тренингҳо омӯзондем, табобат бо садо. масалан калимаҳои ом мо энергия мекашем, 7 чакра маркази энергетика ҳаст, ба қисмати сар зиёдтар энергия мерад, одам хотираш назм мешавад, иродаш мустаҳкамтар мешавад. хош, калимаи масалан гирем агар я гуфта мо ҳаракат кардан гирем, ҳаракат қабзият кам мешавад, рӯдаҳо ҳаракат мебурад, газ мебурад. чизи дигар барои бемориҳои касалҳои гурда, калимаи у як хел тембр қити, масалан мо гуфта мегирем, лапиш дар роҳҳои шошадон меравад. ҳар як организми инсон мавҷи худро дорад. чил ки мо радиои то метем, садои душанбе мегӯем, дигаре мегирад, банди инсон ҳам ҳамаканин мавҷҳои худаш ҳаст, каналош ҳаст. хош, дар ин дарсҳои омӯзишӣ мо ба мардум хош технология ханда кардан, ханда ҳам доруст, инсонро табобат мекунад. гуфта ман рубоиам нависандагӣ будам, чунки яке аз омилҳои таби хуш доштан ин хандидан. вақте ки инсон механдад, маркази ханда бедор мешавад, аллакай организм аз худ лӯҳҳои махсус ҷудо мекунад ва дард нест мешавад. бо як китоби дига ман нависандагӣ бо номи смехотерапия, ханда дармонӣ, ки масалан дар Америка зиёда аз 600 марказҳои табобат бо ханда ҳаст. вақте ки шумо механдед, пештар дар ҳамин мардуми худума мардҳо чойхонаба ҷамъ мешудан, унҷо шишта ҳар аксия мегуфтан, механдидан худашон. инам як тарзи табобат ҳаст. ҳар бегоҳ масалан 20 дақиқа зери таъсири мусиқа рақс кардан, ҳаракат кардан. ҳар рӯз ман бо беморон ҳамин чиза иҷро мекардам, ёд медодам. аксар беморие ки дар назди ман буданд, аллакай ҳамин системаҳо вақти кор мекунанд, саломатиашон наст, умрашон дароз. технологияи дигаре ки инҷо мо мегӯем, масалан ҳар шаб пеш аз хоб бояд ҳар як кас 50 маротиба шикамаша дасти рост вақти массаж кунад худаш. вақте ки ахлот ихроҷ нашуд, заҳр пайдо мешавад, дарун ки нағз наомад, кирм, газ пайдо мешавад. вақте ки ҳамин мо одамҳо оддитарин чизро ёд метиҳем, аз паси худаш шуд, умраш дароз мешавад. яъне ки ҳар ҳафта 2 маротиба рӯдаҳои шуштан, ягне ҳухна кардан. вақте ки бачаҳо ёд мегирад, мо масалан аз мактаб мехоҳем ки ёд гиранд. бо бори дигар чизи дигар, вақте ки кӯдаки ёш гира мекунад, газ намебурад, ахлот намебурад, ҳамн резинга ҳаст, гурӯш мегӯд. ҳамина гирифта оби ширгарм қати клизма мекунанд, даруни рӯдаби мефиристонанд, мегиранд, ахлот, газ мебурад, кӯдак ором, як элементи оддитарин. махсус кружка эсмарх мегӯн. ҳамина аз дорухонаҳо метавонанд харанд 2 литр оби ҷӯшида, ҳарорати бадан будиги баланди 1 метр монда, ҳамона рӯдаба шланга дохил мекунанд, медурад, одам мехезад, тамоман сиҳат. масалан вақте ки ман дар Россия кор мекардам, дар шаҳри Сочи, дар онҷа аксар хонаҳо оби гарм хунукашка ҳаст, ҳамун крани обу мекушед, шланги борик ҳаст, ҳамун шланга медоред лаби ванна ба шишта, об медурад, мебурад, хориҷ мешавад. аксар одамҳое ки масалан касалҳои сирроз, фишор баландӣ, диабет, дигар чиз доштанд, хуб шуданд. ман муаллифи китоби асрори оиладорӣ ва табобати бенаслӣ, оддитарин чиз қати ҷудошавии оилаҳо аз банд меравад, мардум фарҳанги тиббиаш, муносибати оиладорӣ баланд мешаванд. барои ҳамин мо дар ҳамин ноҳияҳо дар тӯли 2 соат ҳамин дарсҳои омӯзондем, ёд додем. ман бисёр хурсанд шудам ки ман 30 сол боз ҳамин тарафҳои ноҳияҳои лахш, ҳозир ҷирғатолу, ғарбу, тавилдарӯ ҳаминҷоҳо набудам. ташаккури зиёд ба президент ки тамоми ҳамин роҳҳо мунфаш карда шудагӣ, дар тамоми марказҳои ноҳияҳо биноҳои хеле замонавӣ сохта шудагӣ, ҳамаш дараҷаи олӣ ба. пешниҳод мекардам ки ҳар як ноҳия ҳатман бояд мағозаҳои китоб, рӯзнома ташкил кунанд, мардума ба китобхонӣ ҳидоят кунанд. имрӯз ҷаноби олӣ ин масъалаам бардошт додед. масалан ҳар як оилаи тоҷик бояд ҳар рӯз 3 калима барои фарзандонаш омӯзонад. агар 3 калимаи наве ки ёд гирифт, дар давоми моҳ 90 калима ёд мегирад. фонди луғавӣ вай зиёд мешавад. дар давоми сол муносибат байни одамҳо пеш мерад, иқтисод баланд мешавад. ҳамон гирду атроф ҳам коркарди гиёҳҳо, алоҳида ман гап мезанам, ҳама ҳамина ташкил кардан мумкин аст. шумо ҳамзамон дар баробари китобҳо нашрият доред бо номи солимӣ ва дарозумрӣ ва мегуфтед ки кадом мавзӯъҳо дар ин
нашр мешавад. дар як моҳ як маротиба аз соли нав 16 саҳифа мешавад бо ду забон, бо забони тоҷикӣ ва русӣ. Як саҳифа пур аз шарораи шавқ, беҳтар зи 200 китоби безавқ. Ба нақша гирифтем ки аз соли нав масалан дар бораи тамоми бемориҳо, бемориҳои масалан дил, сактии дил, фишорбаландӣ, бемориҳои қанд, хош, бемориҳои ҷигар, сирроз, ҳамин як саҳифа дар бораи бемориҳо мешавад, тарзи пешгирӣ, тарзи табобат, усули истифодаи гиёҳҳо. яъне ки вақте ки мардум ҳамин чиза хон ҳар сари чараб бояд дар онда напартон, духта монанд. ин чиз кӯна намешавад. Абуалим Сино соли оянда 1040 солагӣ мешавад, китобҳои нависондагӣ ва одам то ҳозира истифода мешавад. баъзе одамон шумораш гузашт, кӯна шуд, кӯнагӣ надорад тип. рӯзнома яъне ки Моҳнома мардум гӯем, кӯмак мекунад ки онҳо то бемор шудан метавонанд ки фарҳанги тиббии худро баланд бардоранд ва бемор нашаванд. илми тиб бояд пешгирикунанда бошад. хуб, шумо чанд беморӣ номбар кардед ки дар ҳоли ҳозир яке аз масъалаҳои актуалии ҷаҳон ҳастанд, масалан фишорбаландӣ, бемориҳои дил, хуб диабети қанд ва дигар. аз кадом гиёҳҳо метавон ки ба муқобили ин бемориҳо даво тайёр кард, ба монанди чой, нӯшобаҳо ва чӣ хел бояд истифода бурд ки масалан ҳамун бемориҳо хуруҷ накунанд? чӣ хеле ки дар Япония олимоша дастгирӣ кардан, мардуми онҷо ҳисоби миёна 93 сол умр мебинад. мо бояд технологияи хӯрокхӯримо тағйир диҳем. ман Осиё миёна, аз он ҷумла Догистон, ҳамаҷо рафта кор кардам. тамоми мардуми мо нодуруст хӯрок мехӯрем. масалан вақте ки хона ба меҳмона ҷиғ мезананд, якуму, дуюму, сеюму чизҳои бирёну, ино ҳамаш беморӣ гирифтор мекунанд. як сабаби дигар ки ин ба фарбеҳӣ оварда мерасад. ба фарбеҳӣ одамо агар хоҳанд умри дароз бинанд, ҳам аз ҷиҳати иқтисодӣ пула камтар сарф мекунанд, ҳам умри дарозтар мекунанд. барои ин ки одамо вақти хӯрдан ба маркази насишение мебуд. одам сершавӣ ҳис намекунад. баъди 15 дақиқа масалан. агар шумо ҳамин гурусна мондед, ман як китоб дорам, Кремловский диета. ҳамин соати 11 ба уровни қанд дар организм кам мешавад. одам талабот хӯрок мешавад. хӯроке хӯрдед барқарор мешавад, дар ҳамон кремл масалан ягон стакан сог метиҳанд ё қатиқ метиҳанд. умуман чизаи сӯюқ. бо байни ҳамин 4-5 ҳамин ҳолат пайдо мешавад. агар экали ҳисоб кунем, одам 5 маротиба хӯрок мехӯрад, камтар мехӯрад. барои ҳамин аксар хонаҳои мардуми мо меред, масалан оддитарин чизо несте, ҳамин лӯбиё масалан аз он ҷумла қанда паст мекунад, агар ҳамино ҷӯшонда хӯрда монанд ё пӯчоқи худи лӯбиё чой карда менӯшанд, миқдори қанда дар организм паст мекунад. як бинед оддитарин лӯбиё ҷои гӯшта мегирад. ҳамин лӯбиё ин белок сафеда ки бай мегӯем, ҳамин ҷои ҳамона мегирад. хош, давомаш нахӯд, гречка, геркулес, мош, ҳамин чизҳои бояд ҳамин чизи хонаба истифода кунанд. ҳамин бояд себ, мева, турб, сабзи, карам. ино аз ҷиҳати тиббиаш ман таблица сохтам. вақте ки мардум ҳамин ба нақша мегирад хонаша, ҳамин чизҳои бояд ҷудо карда хӯрад. ҳар рӯз он чизаи бирёну тафтодагӣ, чизаи хамирӣ бемориҳои зиёд ба гирифтор мекунад. ташаккур мегӯем ба шумо ки вақт пайдо кардед ва дар барнома иштирок кардед. бинандагони азиз, ёдрас мешавем ки дар барнома иштирок доштанд донишманди соҳаи тиб Мулло Зуҳур Тоҳирӣ. он маслиҳатҳое ки имрӯз пешниҳод шуд, албатта он вобаста аст ба рафтори инсон ва тиб низ исбот кардааст ки беш аз 50% сеҳатии мо дар дасти худи мост. пас моро мебояд ки ҳарчи зиёдтар бихонем ва фарҳанги тиббии худро баланд бардорем, зеро яке аз роҳҳои дарозумрии инсон ин дониши баланд аст. намоишҳои дигари шабакаи ҷаҳоннамо идома доранд. бо мо бимонед.